муҳиддин кабирӣ раиси ҳизби дар тоҷикистон мамнуъи наҳзати исломӣ ҳафтаи гузашта дар якчанд кишварҳои аврупо бо масъулин ва дипломатҳо аз ҷумла аз иттиҳоди аврупо, парлумон ва вазирони хориҷаи Олмон ва Швейтсария мулоқот доир намуд. Дар сомонаи паём гуфта мешавад ки мавзӯи асосии ин мулоқотҳо вазъи минтақаи Осиёи марказӣ ва Тоҷикистон, ҳодисаҳои ахири кишвар, вазъи аъзо ва тарафдорони ҳизби мамнуъи наҳзати исломии Тоҷикистон, бахусус зиндониён, инчунин оқибатҳои манъ гаштани фаъолияти ин ҳизб аз тарафи мақомоти Тоҷикистон баррасӣ шуд. муҳиддин кабирӣ масъалаи ба тӯҳмат зиндон шудани даҳо маҳсул ва фаъолони ҳамизбонаш, инчунин вакили дифои онҳо Бузургмериёров матраҳ карда изҳор намуд ки ҳизб фаъолияти худро мисли пешина танҳо бо роҳи маслиҳатомез ва дар чаҳорчӯби қонуни байнулмилалӣ ва кишварҳои мавҷуда идома хоҳад дод ва то ҳадди имкон садди роҳи пайвастани ҷавонон ба созмонҳои ифротӣ хоҳад гашт. масъулини баландпояи Урупо дар дидор бо муҳиддин кабирӣ аз вазъи кунунии Тоҷикистон ва бахусус ҳодисаҳои атрофи ҳизби дар Тоҷикистон мамнуъи исломӣ изҳори нигаронӣ карда иброз дошт ки суистифода аз ҳодисаҳои ахир барои саркӯбии рақибони сиёсӣ метавонанд боиси норозигии бештари ҷомеа ва рушди бесарпеши ифротгароӣ гардад. ин масъулини баландпоя бо таъкид бар ин ки НИТ-ро ҳамчун нерӯи мӯътадил ва созанда мешиносанд ёдовар шуданд. муттаҳам кардани чунин нерӯ ба экстремизм ё терроризм ба воқеият мувофиқ нест. дар дидори ин сафарҳо муҳиддин кабирӣ дар донишгоҳи Ҳойделберги Олмон дар ҷомеаи коршиносон ва донишҷӯён атрофи вазъияти минтақаи Осиёи марказӣ ва равандҳои сиёсӣ, инчунин таъсири он ба Аврупо суханронӣ карда ба саволҳои зиёди иштирокчиён ҷавоб гуфт. бо гузориши сомонаи Паёмнет пас аз ҷаласаи нахустини шӯрои сиёсии НИТ дар хориҷи кишвар ва қабули корҳои лозима, фаъолияти масъулини ҳизб дар самти муайяншуда аз тарафи шӯрои сиёсӣ оғоз шудааст.